Салом алейкум, тамошобинони азиз, бародарони гиромӣ. Имрӯз шанбе, кавкбозори маҳаллаи Зарафшон. Бозор бозори хубай, кавгои ҳар намуди кавк бисёрай. Кавги гибрид ҳаст, дулан ҳаст, кросс ҳаст, кавгои маҳаллии худмо ҳаст. Марҳамат, бо мо бошед, тамошо кунед, лайку подписаться ро фаромӯш накунед. Хоб, кавги хуб 2000 сомониш мега, кавги беҳтарин. Хоб, ин як кавги хуби дигар фурӯшӣ нест. Ин кавк 1700 сомонӣ. Хоб, ин як кросс, нархи 4000 сомонӣ. Хоб, ин як кавги хуби дига барои ҷанга, 1000 сомонӣ. Кросс меган, кавги покистония. Хоб, ина дулан, дулани тоза, нархиш 5000 сомонӣ. چرا میکاوکتایر باش خیلی برم بخونم. ما دست مصحبی بگیم دیگه بردارم مگر خیلی پر اومدی. نمیدونم، ما بخش میدونم، خدای رحمت. صاحب شکی بخ کاوک شا. صاحبی نه. مادر خیلی میقپیم میپرن. نه. Ма шикорӣ нагирифта умарбак. 5000 тир ҳамара бар шикор. Бара кавза. Ё биё бирем, бугу бина. Шикор мекунам. Эйда дам зи қайтагон баса. Эй кав гидаш Ина кавза ша мешуста. Ин шикорӣ бада, шикор кунам, 5000. Бибин, як кавги гибрид, нархиш 500 сомонӣ. Бубин, як гибриди дигар, гибрид, нархиш 1300 сомонӣ, чӯҷаи гибрид. Бубин, як кавги хуби дигар. Кӯй хӯрба фикр. Ин кавги беҳтарин. Ин кавги хуби дигар. Чанд сумай? Кавги шикорӣ 1500 сомонӣ. Кавги гиҷо боша? Кавги Муминобод медад. Якта? И чанд сумай? И гибрид ая? Ина гибрид 600 сомонӣ. Ина гибриди дигар. Хоб, ина қафасҳо, Ина ҳама намуди қафас ҳаст, сандуқча, тагаки қафас. Ина донхӯрак, дон, хел ҳамаи чи ҳаст. Оно сандуқчарам ҳаст. Сандуқчаҳо 130 сомон сандуқча. Ин қафасҳои хуб. Ина сандуқчаҳо 120 сомон. Сандуқчаҳои беҳтарин барои шикорбарии кав. Ина ҳалқаҳо 450 сомон, ҳалқаҳои тут. Ҳалқаҳои гарданӣ. یه حلقه‌های گردنی چندی‌ان؟ گردنی تمام. Ин қафасҳои шикорӣ. Ин қафасҳо чандиан, ҳоҷибо? Шикориҳо? 50 сомониш қафасҳои шикорӣ. Хӯрок ҳамаи чи ҳаст. Ина дон ҳама намудиш ҳаст. Хоб, бародарони азиз, саломат боше. Бозори рӯзаша ҳамин. То бозорҳои оянда Худо нигаҳбони мо ва шумо. Подписаться ё лайка фаромӯш накунед. Зиндаву саломату сарбаланду муваффақу муайяд бошед.